алейкум дӯстони азиз, созе нағзани саломатиё хубай дар маркази савдои Садбарг ҳастем духтарако, дар дуюм ошёна пеши апайи Оишахон омадагем. Ҳами қадар борои хушрӯ доранд, ҳамаш турецкӣ ва бори Дубай. Мана нигоҳ кунед, я намуд куртои фасон омадагай бренди Ламираж, ҳамаша бо аксия эълон кардаган. Ламиражое ки мисол 1000 сомон буд, ҳозир аксияда 600 сомон шидагая. Ина бинед духтарако, чихе фасонай туркӣ. И чанд пулай? Mana iyi modeli çampli. Firma итальянская курта. Ага. Итальянская курта. 1100 сомон и 900 сомон азрин. 1100 сомона 900 сомон распродажада диден 900 сомон шидагай. Mana ипекой оригинал. Оригинал. Ино чамплан? Ин азор якним азор, як 600 на распродажа. Mana нигоҳ кунед, якним ҳазора ипек ҳозир 1300 сомон шидагай. Марҳамат, метавонен бо хучона. Ассалому алейкум, ҳамватанони азиз. Ман Юсупова Ситора, элитни директори компания Faberlic, оиладор соҳиби 3 фарзанд. Айни ҳол худро яке аз беҳтарин хушбахттарин зани тоҷик мешуморам. Ман 2 сол пеш дар компания Faberlic кор ва фаъолиятро оғоз кардам. соҳиби хона ва мошини дилхоҳ шудам. имрӯз бошад кору ройгон ба ҳар як зани тоҷик меомӯзонам. Кадоме ки дар командаи ман муваффақ мешавад ва ба қуллаҳои баланд мерасад, аз номи ман тӯҳфаҳои қиматбаҳо дода мешавад. ман дар компания Faberlic дар муддати 2 сол зиёда аз 6 чек ба даст овардам ва соҳиби бисёр ифтихорномаҳо шудам. барои дар ин компания муваффақ шудан маълумоти олӣ лозим нест. забони русиро ҳам донистан шарт нест. занои меҳрубон, марҳамат, кадоме ки хоҳиши кор кардан дорад, дар ватсайти ман нависен, якҷоя кор мекунем ва муваффақ мешавем. Прямо пришла на сцену. И сейчас я вас приглашаю наставника, у которого такие классные люди. Ситора Юсупова, пожалуйста, встречайте. Бриллиантовый директор компании. А прошлый раз... Русай диден бренча, чиха хушрӯ. Ҳамаш турецки тоза. Ино двойка, А двойка, и нам медонизм 600-500 сомона, 400 сомон. Mana 600-500 сомона намехед двойкаи турки духтарако нигоҳ кунед, хеле узорош бисёрай. Ҳамаи ҳамино 400 сомони распродажада 400 сомон шидаган. Анаи куртоатон чанд сомай? Mana модело. Медон $76 курта, 600 сомон распродажа. Mana нигоҳ кунед. 800 сомона, 900 сомона, ҳозир 600 сомон шидагай. Ҳатто аз нархи Турсиядаям арзон. Инош чи? Инам ҳамин Ламираж, ино ҳамаш бренди Ламираж андухтаро 600 сомонӣ. Ина касе ки гирифтагай хитон медонен ки чихе Ламираж қиматай, чихе хушрӯвай брендаш. Ина марҳамат 600 сомонӣ кардаган куртоошона успед кунен турецки тоза. Доставка доран напаюшамо. Марҳамат, рақамошон ҳаст. барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. Инчунин поҷомаҳо ҳам 250 сомона, 150 сомон. туркияи тоза духтаро 250 сомонао ҳозир 150 сомон шидагай. хоҳен нависен, доставкатон мекунанд. хоҳен биён бо аз наздик бинен борошона боварӣ дорум писандтон мебиёяд. Якним азора бора. И двойка? 900 сомон, не, я худош. Аҳа. Ина тоза турки и якним азор будай. ҳозир аксияда 900 сомон шидагай. турецки тозаян. И фирма, и самая қимат фирма турки. Аҳа, ина бренди фер вай чанд сомай? 5 тараслетка. Аҳа. 5 тараслеткаш медонед, якним азора ин мешад 900 сомон. И модель 900 сомон шидагай духтаро. Mana фирма. бренди фер, mana бинен чанта расветка дора. аҷоиб хушрӯа. Ини двойкотон чанд пул? Двойка, ин двойка 800 сомона, 400 сомон распродажа. Ира бинен духтарако 800 сомона двойкаҳо 400 сомон шидагай турки тоза. Mana иха джинсови цветчам ҳаста. Беҳад. И Шанел чанд пулай? Шанел ина 700 сомона, 450 сомона. Mana ям двойкаяй. Двойка. арзон шид. марамат ҳозир ворид мегардем дохили дукон. бовар кунед ҳамин қадар либосои хушрӯ, ҳамин қадар куртои хушрӯ доранд. ҳамаша аксия кардагана. Айна ин курто чанд пул? Mana ин. Ина 800 сомона. 600 сомон. Mana 800 сомона курта 600 сомон шид духтарако. беҳад распродажаи хуб пешниҳод кардаган. Ина марамат касе куртагирай баданаиш маҳқул шид. мадаиқа хушрӯа ино чанд пулан? куртаро башка. Mana Курта халат. курта халатай диден 800 сомон буд. ҳозир аксияда 600 сомон кардаган. медонам ки бисёриё
Мана. И халато чанд сомон? Як ним азора 1000 сомон халат. Вай, рабинен чи хушруа як ним азор буд дختарако 1000 сомон кардагиян беҳад фасон. Ина бо биёен ай пеш хутон бинен боварӣ дору маъқултон мешава нигоҳ кунен оқи ҳама намуд куртоҳо ҳама намуд болопӯшо ҳастай тоза турки ҳозир бо мо ҳозир дохили дуконшон нашидем духтаро фақат боре ки дар берунай ҳамина нишон додем марамат хоҳишмандо метавонен бо хутон ҳамроҳи хушонам суҳбат шавену маълумоти бештара пайдо кунен. Най курта 1500 сомон буд духтарако ҳозир аксияда 900 сомон шидагиай марҳамат ина касоне ки гирифтагиян медонанд ки качества чихе качестваи нағзай ана ино бошад ин чанд пул Инам ҳама як ним азора 900 сомон. мана иншам 1500 буд ҳозир аксияда 900 сомон кардагиян мана бинен ҳамаями кори дастӣ инош ламиражан 600 сомони шидагиай бренди ламираж мана ворид мегардем духтарако иҷада на танҳо куртои фасон балки пойафзол шарф ҳамаи чи доранд ҳамаш бо нархи аксиони пешниҳод шидагиай ана боло чанд смеянд Ҳама 600 сомон аст. инам ино ҳамаш ламиражан бренди ламиражан духтарако медонам ки шумо бисёриётон медонен ки бренд чихе ба қуввати зурай качествои беҳтарин дорад турецки мана 600 сомон ки и нархи Турция худаш 76-80 доллар буд ҳозир бошад 600 сомонӣ пешниҳод кардестиян успед кунен духтарако ана их шуруа ипекотона Ферма ина новинка. фер буда ипек Як ним духтарако азор эфек ин медонид ма ин ҳозир 1200 сомон. Ина. Продажа. духтарако тоза оригинал 1500 ҳами бренди фер диден кори дастӣ ипекои оригинал нархшон ҳозир 1200 сомон 1200 сомон аксияда 1200 сомонӣ шидагиай ина чанд пулай Ина 1100 сомон 900 сомон. ана инаш 1100 сомон буд 900 сомон шидагиай иам фера я бренди фер марҳамат биёен бо хутон бинен ина ино чанд пулан Ина гуфтам ку ламираж ферма. иам ламираж буда 600 сомон. ина духтаро кори дастӣ ламиражҳои хушрӯ доштиян иҷада бовар кунен ҳамаи моделош хушрӯай ина диден ҳамаи ҳамино бренди ламиражан ҳамашон 600 сомонӣ шидагиян духтарако каседа дар курай ҳатман рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависеншона бори дигар такрор мекунем иҷа маркази савдои Садбаргай дуюм ошёна назди бела назди анами магазини бела духтарако апаи шамо меген ҳама нишон метиана И ламираж. Ана и- Инам зур сам вечерний. айне кирта ламиражай бренди ламираж и чанд пул Ин як ним азора 1300 мешад. 1300 сомон шидагиай ина хе киртои ипек ҳастай мана бинен киртои фасон Натуральный гребдешин аст. ё чанд пул Ин натуральный гребдешин як ним азора Мгм. 1000 сомон. ина 1500 сомона 1000 сомон шидагиай хушрӯвай дар ҳақиқат ҳам борошон хушрӯвай духтарако ина бо биёен хутон ай пеш як маротиба тамошо кунан инами киртора диден ҳамашон киртои фасонан Ина ламираж. иам ламиражай тозаш 1300 мешад. мана 1300 метиан ана баъдан шарфошон духтаро шарфҳои ино Дубай. дубаи тозая нигоҳ кунен чихе моделҳои необычни хушрӯ тоза дубайош аз 100 сомон сар мешава қимат чанд сомон 300 сомон. аз ҳама қиматаш 300 сомон тоза дубай Арзон мешад. ана бо арзон мешудай духтарако нигоҳ кунен пахтагӣ ву ина аз 100 сомон шарф пайдо мекунен дар ин нуқтаи савдо духтаро бо бори дубай марҳамат мана бинен иша ишта хушрӯваи шарфошон иша ишта ҳамаш необычняй диден шарфошона ина кадом меша мегирен инами шарфо ҳамаш бори дубаяй тоза якум сор Ҳозир модабан лазер, ҳамаш лазер. Аҳа. Любо ҷода як ним азор 100 сомонӣ. 100 сомон ҳамино 100 сомон Ана и 100 ва сомон. диден духтаро лазирора 100 сомонӣ кардан ҳатман биёен беҳад нархошон хубай беҳад арзонай нархошон ира бинен охӯи чихе хушрӯ баъд обуфои туркӣ дорана Турки неки зор фирма, фирмаша бинед вайкики. мана Ана. диден Зор инам. мана 350 лайки 300 мешавад. мана лайки духтарако 350 сомонай Бо 300 норка, сомонда ина норка. метиан духтарако пояфзолои фасон норка касе ки мепурсид марамат беҳад норка качестваш зурай турецки тоза чанд пулаш мода Ин 450 ҳозир 300 сом.
духтарако 450 сомона норко ҳози 300 сомонӣ шидагиай дар ҷои апаёи шамо бозори маркази савдои Садбарг дуюм ошёна пеши беладаян даставкам доран мана апаёи шамоҳа мана марҳамат мана бинен чӣ хел хушрӯан мана бинен туфлиякҳои аҷоибот фасон и аз ҳама арзонаш чанда пояфзолотон арзон 150 сомон 250 сомон норка мана норка 250 сомон аз ҳама арзонаш мана лайкира 350 сомара 300 сомон кардагиян мана бинен сиёша бинен чӣ хел хушрӯ хулас борошон ҳамаш фасонака 500 сомона 350 сом мешавад сиёшам аст 500 сомона не кросовкиё ҳозир 300 сомона марамат биёен боварӣ дору маъқултон мешава дар ҳақиқат ҳам борошон хушрӯай тоза туркияй бори дубайай ина омада бо аз наздик хитон тамошо кунен поҷомаҳошона ҳамаша дидена мушобинони азиз як нуқтаи савдора ман шумода тавсия метиҳам нигоҳ кунен ҳам қабобифои фасон доранд ҳамаш бори туркияй ҳамашона аксия кардагиян марҳамат инаи лайкиё чанд сум будан чанд шидан 80 сум буд ҳозир 350 сомон мана 800 сомона 350 сомон шид иҷада лайки бисёр доранд норка доранд бовар мекунанд норкашон аз 250 сомон сар мешава нархошон бинен охи чӣ хел хушрӯай мана марҳамат ёш лайкиёян ана норкошон боша аз 250 сомон сар мешава нархошон баъд анахи модело доранд ина норкои 500 сомона ҳозир 350 сомон шидагияй моделаш платформа аҷоиб хушрӯ аз ин чанд та расветкаяй беҳад роҳатай хушрӯай духтарако ҳатман биёен иҷа маркази савдои Садбаргай дуюм ошёна назди магазини Белла ина марҳамат биёен беҳад интихоби пояфзол зиёд даставка доранд касе даставка мехоҳад нависен даставка доранд инаи 500 сомон буда 350 сомон ҳозир 350 сомон шидай аз ин сиёҳшам ҳастай мана инаи моделоям ҳаста ишчам пулай мана ишам ҳамахе 500 сомона ҳозир 350 сомон хулас беҳад пояфзолои качествении хушрӯ доранд ина духтарако инами румолшон ҳами қа хушрӯ ира бинен ин румола 400 сомон мефурӯхтиян бори дубайай эксклюзивни ами румолакои фасон ана ҳозир боша аксия кардагиян 300 сомон ира бинен охи духтарако фасони бада ина бои румолои бои фасон каседа дар кор боша духтаро 300 сомонӣ шидагияй нависен рақамошон ҳаст дар рӯи экран дарава как шумода даставка мекунанд ё ки биёен ҳатман биёен духтаро ина бинен охи шарфора чӣ хел арзони хушрӯ карданд ина ира чанд сум кардагиян ина моделора ина сирхайко ҳаминорам 100 сум каден 100 сомон вай қа хушрӯ духтаро 100 сомон успет кунен ҳатман биёен беҳтарин актёр афтесай дар анами маркази савдои Садбарг духтарако касе ки омада наметавонад пас нависен дарав шумода даставка мерасонанд грандиозная акция рафтестай духтарако успет кунен нигоҳ кунен шарфҳои Дубай беҳад хушрӯан и фасонишона бинен 200 сомон будан тоза бори Дубайай ҳозир аксияда 100 сомон шидагия ина марҳамат успет кунен кадомиш дар кор айтуна ира бинен бо иҷоди расветкаош ҳастай беҳад хушрӯ дар маркази савдои Садбарг дуюм ошёна назди магазини Беллада анем хел шарфҳои фасони Дубая аксия кади шумо метавонен харидорӣ кунен ҳамаш 100 сомонӣ касе ки имконияти омада надорад духтарако рақамошон ҳаст дар рӯи экран нависен дарав шумода даставка мекунанд